мақомоти вазорати мудофиаи амрико мегӯяд ҳавопаймои бидуни сарнишини амрикоӣ раҳбари Толибони Покистонро дар ҳудуди Афғонистон ҳадаф қарор дод. Бар пояи гузоришҳои тасдиқношудаи маҳаллӣ ин пешвои гурӯҳи мусаллаҳи ифротӣ кушта шудааст. Мақомоти интизомии амрикоӣ ба матбуот гуфтанд, ки ҳамлаи шоми 14 июн раҳбари гурӯҳи таҳрики Толибони Покистон Мавлоно Фазлуллоҳро ҳадаф қарор дод. Ба иттилои ин манобеъ, ҳавопаймои бесарнишин аз рӯзи 13 июн ба ин су дар фарози вилояти Кунар, ки дар марзи Покистон Афғонистон воқеъ аст, парвоз мекард. Мақомоти амрикоӣ гуфтанд, ки онҳо дар бораи вазъи сиҳатии Фазлулло иттилоъе надоранд. Вале матбуоти маҳаллии Покистон дар бораи кушта шудани раҳбари таҳрики Толибони Покистон хабар нашр намудааст. Тибқи иттилои маҳаллӣ, Мавлоно Фазлулло ҳамлаҳои ҷунбиши ифротӣ дар шаҳри Пешоварро назорат карда, ба эҳтимоли зиёд ӯ дар соли 2012 ҳамла ба Малола Юсуфзайро, ки баъдан барандаи ҷоизаи сулҳи Нобел гардид, сарпарастӣ кардааст.